Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи аз вазифаи муовини вазири адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Ҳакимзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Ҳакимзода Асадулло Қурбон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини вазири адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи аз вазифаи директори Институти ботаника, физиология ва генетикаи растании Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон озод намудани Бобозода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Бобозода Бақохоҷа Бобо бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи директори Институти ботаника, физиология ва генетикаи растании Академияи миллии илмҳои Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи аз вазифаи сардори хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкории назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Раҳим. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Раҳим Санъат Асо бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи сардори хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкории назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи аз вазифаи муовини сардори Саридораи геологияи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод намудани Вализода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Вализода Исмоил Султон бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини сардори Саридораи геологияи назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон: Бобозода Фаридун Толиб бо сабаби ба кори дигар гузаштан аз вазифаи муовини сардори Раёсати маориф, фарҳанг ва иттилооти дастгоҳи иҷроияи Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 25 феврали соли 2026. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон: Завқизода Солеҳ Амин бо сабаби ба нафақа баромадан аз вазифаи директори Маркази таълимии судияҳои назди Суди Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон озод карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 25 феврали соли 2026. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи муовини якуми вазири адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Ҳакимзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Ҳакимзода Асадулло Қурбон муовини якуми вазири адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи муовини вазири адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Шарифзода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Шарифзода Шарофиддин Ҳикматулло муовини вазири адлияи Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи муовини вазири фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Бобозода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Бобозода Фаридун Толиб муовини вазири фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Қарори Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз 25 феврали соли 2026 дар бораи сардори хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкории назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин намудани Вализода. Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад: Вализода Исмоил Султон Сардори хадамоти назорати давлатии бехатарии корҳо дар саноат ва соҳаи кӯҳкории назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Раиси Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон: Саттор Бобоҷон Бобоқул муовини якуми раиси Кумитаи рушди маҳалли назди Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 25 феврали соли 2026. Амри Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон: Бобохонзода Асомиддин директори Маркази таълимии судияҳои назди Суди Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон таъин карда шавад. Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон, шаҳри Душанбе, 25 феврали соли 2026.